хондани баъзе ҳарфҳои хамсадо. ҳарфи си ду қоида дорад. пеш аз и, ай, вай эс хонда мешавад. pencil, ice, sand. pencil, ice, sand. дар дигар ҳолатҳо ке хонда мешаванд. come, come, cup, cup, black. black, қоидаи ҳарфи ҷи инам ба монанди ҳарфи си. пеш аз и, ай, вай ҷи хонда мешавад. page, page, gin, gin, jam. jam, дар дигар ҳолат ге хонда мешавад. game, game, good, good, green. green, хондани ҳарфи x пеш аз ҳамсадоҳо ва дар охири калима ки s. text, text, six. six, пеш аз садомо ки зада бошад giz. exam, exam, exact. exact, қоидаи ҳарфи s баъд аз ҳамсадои паст ва дар аввали калима s. desks, desks, c. c, баъд аз садомокҳо ва ҳамсадои ҷарангосӣ z. plans. ягон мушкилӣ надорад. қоидаи осон. дарс маъқул шуда бошад ба канал обуна шавитон. то дарси навбатӣ.